салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубед. Имрӯза влогро оғоз мекунем аз пухтупаз. Обычно ҳамаи влогҳои ман пухтупаз кати сар мешаду. Имрӯз хостам боз косметичкаи худама нишон диҳам. Дар раванди видеом шумо мебинед оиди косметичкаи ман. Ҳоло бошад, саҳар дар завтрак ман омлет тайёр кардам ва пешопеши сар кардани влогам мехостам ба шумо дӯстони азиз, гулдухтарони зебо, ҳамаи шуморо ба ширкати Атомӣ, ки дорои масъулияти ҳалол аст, ба кор даъват менамоем. Чӣ тавре ки таъкид мекардам, мегуфтам ва инчунин дар ин рекламаи худ низ ба ҳамаи шумоён духтарон гуфтанӣ ҳастам, ки ширкати Атомӣ яке аз ширкатҳои ҷаҳонишуда буда, дорои бисёр маҳсулотҳои дараҷаи олӣ дорад. ҳоло бошад, ана ҳамин рақамҳои апай марҷонаро мемонанд. Касоне ки мехоҳанд кор ва фаъолият кунанд дар ширкати Атомӣ, марҳамат, ба ин апа нависанд, звания агентӣ доранд, маош мегиранд, ҳамаи раванди корро осона карда ба шумо мефаҳмонанд. Дӯстон, шумо харид карда дар кӯчаҳо фурӯхта намегардед маҳсулотро. Раванди кор беҳад осон аст. Марҳамат, духтаро, вақти худатонро сарф накарда дароед, аз хона нишаста кор ва фаъолият кунед, маблағ ба даст оред. Ва инчунин заноне ки мехоҳанд аз ширкати Атомӣ ягон чӣ харидорӣ кунанд, бисёр истеҳсолоти, яъне маҳсулотҳои беҳтарин доранд. Ҳоло бошад, якчанд ман видеоҳояшро мегузорам. Марҳамат, оиди кушон ва ғайра дигар чизҳо, хемохим, витаминҳо оварда шудааст. Духтарони азиз, дароед тамошо кунед. Ҳозир касоне ки харидорӣ кардан мехоҳанд, ба ин кас муроҷиат кунанд. хемахем яке аз маводҳои фаъоли биологии рақами 1 дар ҷаҳон ки монандӣ надорад, кори тамоми узвҳоро барқарор мекунад. бо фармони ҳукумати Кореяи Ҷанубӣ тартиб дода шудааст. дар таркибаш аз гиёҳҳои шифобахш, витаминҳо ва минералҳо иборат аст. барои сохтани хемахем 8 сол лозим шуд. хемахем тамоми баданро тоза мекунад, тамоми системаҳои дренажӣ, гурдаҳо, ҷигарҳо, рӯдаҳо, лимфаҳоро ба кор медарорад, хунро тоза мекунад, паразитҳоро аз бадан хориҷ мекунад, иммунитетро барқарор мекунад. ба шумораи зиёди одамони гирифтори диабет кӯмак кардааст. дар Корея, Япония, Америка, Европа патент шудааст. дорои стандарти умумиҷаҳонии GMP, инчунин ба китоби Гойтер дохил карда шудааст. ин китоб маълумотнома барои мутахассисони соҳаи тиб мебошад. Среди 3 видов ежедневных масок от Atomy эта маска отличается тем, что делает кожу упругой и эластичной благодаря особой комбинации компонентов. Это олигопептиды, которые способствуют укреплению кожи, растворимый коллаген, который способствует увлажнению и делает кожу эластичной, а экстракт черного чая и ферментированного дрожжевого фильтрата снабжает кожу витамином В и энзимами, отчего ваша кожа будет сиять и наполняться энергией. Ткань маски произведена из 4 видов натуральных волокон. Волокна из морских водорослей, волокна купро, тензель и бамбукового волокна. Эти натуральные экологичные волокна делают маску тонкой и прозрачной. При этом она аккуратно и хорошо прилегает к коже. Используйте эту маску каждый день после очищения кожи и нанесения тонера. Оставьте ее на 20 минут на лице. Снимите, дайте жидкости впитаться. После маски можно нанести крем или лосьон. Вы сразу почувствуете, как ваша кожа посвежеет, станет гладкой и сияющей. Средство, которое спасет себя от морщин. Синюю ампулу можно использовать с любым вашим уходом. В составе присутствует ниацинамид, который способствует омоложению кожи. Нанесите небольшое количество средства после тоника утром и вечером, и ваша кожа засияет. Хотите иметь безупречную кожу? Тогда выбирайте кушон от Атоми. Сияние и свежесть вашего лица притянут восхищенные взгляды. В составе золота, морской коллаген и экстракт дамасской розы. Кушон очень экономичен. В запасе 2 сменных блока. Хватит на 2 года. Пишите, я расскажу, как приобрести кушон прямо из Кореи по самой низкой цене. ина духтаро, ина бовар накунед, ина ам даже мекуни намерава. И беҳтарин чиза, беҳтарин качество мне, качестваш беҳад зура. Даже нигоҳ кунед, чӣ хел мешакиам намерава. ҳаматонда тавсия метавонем бигиред, отзыви зинда ина.
ана пиёза камтарак жарид мекунем, суп сурх шуда наравад бояд дӯстонам. Камтарак хеле мулоимак шуд пиёз. Баъд картошка борик саломинка реза карда, якта помидор катин, намак, хоҳед мурч, зира мекунед. Баъд хеле алови паства як аралаш карда болои сковородкая мепӯшем дӯстон. Хеле як ним соат қариб жарид мешавад. Алови паства, баъд помидорам хеле мулоим мешавад, обаш мебурод. Баъд тухмоя аз болои намин сабзавото андохта намак карда, хоҳед аз болош ягон хеле зелен ё райҳони қоқкардагӣ фарқаш нест. Чизе ки доред метавонед истифода баред. Хеле болоша мепӯшем, боз як 20 дақиқа 10-20 дақиқа меистад. Як намуд хеле завтраки болаззат дӯстон, ҳам ситнӣ, тез шикам сер мешавад. Равғанаша фақат кам меандозем. Ана имрӯз бошад дӯстон, спагетти дар сковородка хостам тайёр кунам. Гӯштам хеле алови паста жарид мекунем, болоша пӯшида фақат. Мебинем ки гӯштамон хеле камтар мулоимак шуд, баъд пиёза меандозем. Ҳамаша алови паст ба духтаро мепазем. Пиёзам хеле жарид мекунем, суп сурх шуда наравад бояд. Хеле камтарак мулоимаки сурхаки сурх не, хеле розови цвети паст мешавад. Баъд дигар маҳсулотоя меандозем. Дида местем ки бояд сурх шуда сӯхта наравад. Баъд картошкаям хеле чоркунҷа майда реза мекунем дӯстон. Бо болоша маҳкам мекунем сковородкамонам. Хеле меистад то мулоим шуда наша. Хеле камтар мулоими манабчихе ки дар навор аст ҳам хеле. Баъд помидор, 3 помидор, хоҳед 4 дӯстон, чанд қа бисёр андозед ҳам қанағз. Зира меандозем, намак. Баъд дар охираш ман райҳони қоқ кардагӣ андохта гирифтам. Баъд дӯстони азиз хеле як бори дигар хушрӯ ралаш мекунем, болои сковородка бо мепӯшем. Хеле як 5-10 дақиқа меистад. оби ҳамин помидор камтар мебарояд, худаш уже маълум мешад. Баъд об меандозем. Мана бинед дӯстон, хеле ки шуд. Баъд як коса об. Агар сковородкатон чуқуртар бошад, боз камтар об добавить кунед мешавад. Аз они ман чуқуртар буд, бо камтар об рехтам болошба. Ба бо болоша ҳам хеле мепӯшем, бо як соат қариб меистад дӯстон. Райҳони қоқ кардагӣ меандозам. Болоша мепӯшем, алои паста қариб 1 соат меистад. Зиёдтар истадам ҳеҷ гап не. Баъд лагманое ки барои спагетти навистагиам хеле именно барои спагетти, хӯроки спагетти аст, хеле гирифта. болои аламин маҳсулотомон хеле шикаста ёки майда бошад, худашам хеле мунда майда накарда мепартоем дӯстон. Баъд хоҳед зелен ягон хел гашнет ё укроп болошба метавонед ки монед. бо болоша мепӯшем дӯстон. ҳам хеле қариб 1 соат алои паства меистад. баъд омода мешавад дӯстон хӯроки мо. Инҷа бошад дӯстони азиз, ҳамаи гӯштома шушта намак карда пишеваи плёнкава фақат ҳам хел карда мемонам. Морозилникка гирифта мондам дӯстон. Как дар кор шуд, як рӯз пеш бироварда мемонам. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, косметичкаи худама сортировка кардам, чизои нодаркорима бировардам. Ин аз ҳамон косметикаҳо ман нимаш хали косметичка доштам. ҳамин чаqa чизом ҳамҷа монда гирифтам, чанд моҳ шуд, ҳамина накушодам. ҳозир хостам бинам. ана ҳамин чизои ман истифода мебарам бештар дӯстон. крем эмбриолис, пудра, баъд туш
подводки, қалам, хеле губная помадаи оби, блеск дорад, лекин блескаш кам. Тональный крем аз ҳамин L'Oreal истифода мебарам. ин сафед намекунад дӯстон. Хайлайтер нахарида будам, оқаман ва маъқул нашудагӣ буд. Аз ин қалам номери 101 истифода мебарам. Баъд фиксатор для бровей. қошои ман афсӯс дорам, но ин фиксатор хушрӯ карда наметавонад, барои ин ки қошом ҳафз. Ана крем для рук, беҳад нафс крем. аз ин намудам истифода мебарам. Блеск для губ дӯстон, беҳад нафс. баъд як-ду чизакоям мехалем барои рӯй, спонжик. баъд аз ин намуд блеск для губ, қалам барои қош, мачка краска намекунам қошома дӯстон, фақат қалам. хостам ки ҳамин чиза ман сортировка кунам дӯстон. аз манин блеск для губ ва пушиши зур тавсия медиҳам.